امروز نایب پرزیدنت بانک رشد آسیا شیکسن چن با همراهی معاون اول سروزیر جمهوری تاجیکستان دولتعلی سعید بر روند کارهای آمادگی در تطبیق لایحه ساختمان و نوسازی راه آبی گرم نورآباد شناس گردیدند. سمندر اسکندرزاده گزارش می‌دهد. لایحه ساختمان و نوسازی راه автомобилгарди оби гарм нуробод 72 километрро дар бар мегирад. мувофиқи лоиҳа дар роҳи мазкур 3 нақ, 13 пули хурду миёна ва як пули дарозияш беш аз 800 метра ба нақша гирифта шуда, роҳ ба категорияи сеюми роҳсозӣ мутобиқ гардонида мешавад. ҳамчунин дар доираи лоиҳа чароғонкунии минтақаҳои аҳолинишин ва дигар инфраструктури зарурӣ ба нақша гирифта шудааст. ноиби президенти бонки рушди осиё Шиксин Ченро ҳангоми муаррифии лоиҳа муовини аввали сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатали Саид ва намояндагони ниҳодҳои дахлдор ҳамроҳӣ мекарданд. пас аз шинос шудан аз ҳолати воқеии роҳи мазкур, амалӣ сохтани тадбирҳои зарурӣ ва ҳарчи зудтар оғоз намудани корҳои сохтмонӣ зарур шуморида шуд. мавриди зикр аст ки барои корҳои лоиҳакашӣ миёни вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди автострада 1 августи соли 2016 қарордод ба имзо расида буд. айни замон барои асоснокунии техникии иқтисодии лоиҳа, нақшаи кӯчонидани аҳолӣ ва иншоотҳои шафати роҳ корҳо ба анҷом расонида шуда, амалӣ сохтани тадбирҳо бо маром идома дорад. ҷиҳати маблағгузорӣ лоиҳа ба 3 қитъа ҷудо карда шудааст. дар қитъаи якум бонки рушди осиё ва хазинаи опек, дар қитъаи дуюм бонки аврупои таҷдид ва рушд ва дар қитъаи сеюм бошад бонки осиёгии сармоягузории инфраструктурӣ сармоягузор мебошанд. таъкид карданд ба маврид аст ки барои татбиқи лоиҳаҳои муҳими сармоягузорӣ дар бахшҳои мухталифи иқтисодию иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон бонки рушди осиё наздики 1.8 миллиард доллари амрикоӣ ҳамчун қарзҳои имтиёзнок, грантҳо ва кӯмаки техникӣ ҷудо намудааст. ҳамаи ин тадбирҳои созанда дар асоси сиёсати муваффақонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардонида мешавад ки ҳадаф беҳдошти сатҳи хизматрасонии роҳу нақлиёт ва баланд бардоштани сатҳи некӯҳаволии мардум мебошад. Самандар Искандарзода, Баҳодури Истам, Фирӯзи Мусо, Ахбор.